Ассалому алейкум, дӯстони азиз, ҳамакасан нағзен созен. Духтарако пеша видео чӣ мегӯм? Одамое ки реклама доред, ай канали мо, ай ютуб беҳад беқарорен, бовар кунед. Ман мехоҳам ки рекламаҳои шумо тез тамом шавад. Ман чӣ хел реклама мекунам? И ҳам тамошобинам дар дахл дора, ҳам одамое ки қадима реклама, қади сару кор доранд. Ман ҳам хел реклама мекунам ки структураи бегонаро умуман реклама намекунам. Фақат структураи худма ва мехоҳам ки командаи худма одамои нағз биёянд кор кунанд. Худам корро мефаҳмонам. Ман ҳар ширката реклама намекунам, толика атомира. Чхеле ки худтон медонед. Ман метавонам ранги дигар блогеро, магазин реклама кунам, ширкатҳои дигарро реклама кунам, лекин не. Барои ҳамин кадоми реклама дора ё тоқат кунед, ё ки картотонро партоед. Ин якдеимош. Мумкин аст гӯед, аки каттаги кадди. Не. Ман намедонам дар зиндагии шумо чӣ хела, дар зиндагии ҳар як инсон як моменте мешавад, як проблема мешавад, як мушкилӣ мешавад, ни дар видео мешавад. Мақсад ман ҳамин шабу рӯз вақти видеокунӣ надорум. Мумкин ки ман проблемаҳои оилавӣ дорум, вобаста ба оила, мисол ҳар як чизе гуфта намешавад. Ман ҳазор бор шуморо мегӯям ки шумо агар як влоги ҳатто нимсоатаро тамошо кунед, рӯзи мо 24 соат иборат аст. Усунса намедонед ки чӣ гап аст. Барои ҳамин дар положенияи ман бидроен, агар хоҳен, агар ки нахоҳен, кадоме ки мо реклама гирифтаги мара нанависен ки биё ягон гапи гандат нагум, биё мара маҷбур накун, ихе ухали мара нагин. Намефоратона, картатона партоед, и всё, гапи зиёдӣ назед. Гапи зиёдтиро ман медонам, гапи зиёдтиро ман гуфта метавонам.